валентина казакова сардори раёсати масоили муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии русия рӯзи 21 апрел дар нишасти хабарӣ дар душанбе зимни натиҷагирӣ аз музокироти дурӯзааш пиромони масоили муҳоҷирон бо мақомоти тоҷикистон хабар дод ки ба муҳоҷирони тоҷик дар русия барои қонунӣ кардани буду бошашон то 30 июн фурсат дода мешавад. онҳо то 30 июн бояд худро дар идораҳои муҳоҷират сабти ном карда барои фаъолияти корияшон патент бигиранд. ҳафтаи гузашта муовини аввали вазири корҳои дохилии русия александр гаравой аз кишварҳои СНГ даъват кард ки то 15 июн муҳоҷирони ғайриқонунияшонро аз русия берун бикашанд, вагарна русия маҷбур мешавад ки даст ба чораҳои ҷавобӣ зада ҳатто марзҳояшро бубандад. ба дунбол Сергей Миронов, раиси ҳизби «Справедливая Россия» аз мақомоти Русия хост бо муҳоҷирон зиёд афту ашт накунанд ва онҳоро аз гиребонашон гирифта пеш кунанд. ин дар ҳолест ки бо фармони президенти Русия Владимир Путин замони буду боши муҳоҷирони хориҷӣ дар Русияро то 15 июн тамдид карданд. бино ба омори вазорати корҳои дохилии Русия, дар ин кишвар беш аз 1 миллион муҳоҷири ғайриқонунӣ аз кишварҳои СНГ, аз ҷумла 247 000 муҳоҷири тоҷик ғайриқонунӣ қарор доранд. дар душанбе ин оморро воҳима номиданд.